сокинони ноҳияи лахш аз ҷашни ҷаҳонии наврӯз гарму самимӣ истиқбол карданд. Базмгоҳи асосии наврӯзи сокинон назди бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ интихоб гардид. Дар ин рӯз майдони назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи лахш ба таври идона ва риояи тамоми анъаноти хоси наврӯзӣ оро ёфта буд. Дар намоишгоҳи наврӯзӣ дастовардҳои сокинони ноҳия пешкаши меҳмонон гардонида шуд. Мардуми меҳнатқарини ноҳияи лахш ҳунарҳои мардумӣ, таомҳои хоси наврӯзӣ, маҳсулоти кишоварзӣ, гулу гиёҳҳои шифобахше ки дар ин минтақа мерӯянд ва инчунин техникаҳои кишоварзиро ба маъраз гузоштанд. Дар гӯшаи дигари намоишгоҳ дар дегҳои алоҳида суманак, далда, ҳалво, оши бурида ва дигар хӯрокҳои болаззатро ки дар фасли баҳор бештар модарони тоҷик омода мекунанд муаррифӣ карда шуд. Ҳунармандони чирадасту хушсалиқаи ноҳияи лахш аз эълон гардидани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ илҳоми тоза гирифта ба эҳё ва рушди ҳунарҳои халқӣ аз қабили кулолгарӣ, кандакорӣ, табақтарошӣ, оҳангарӣ, сабадбофӣ, ҷомадӯзӣ, кашидадӯзӣ, либосҳои миллӣ ва амсоли ин камари ҳиммат бастанд ки натиҷаи он дар намоишгоҳи наврӯзӣ эҳсос мегардид. рушди соҳаи сайёҳӣ дар ноҳияи лахш ки дорои имкониятҳои зиёди гардишгарӣ аст дар мадди аввал гузошта шудааст. ҳамин аст ки таваҷҷӯҳи сайёҳони хориҷӣ ба ин диёр бештар гардидааст ва ҳунармандони чирадасти ноҳияро водор кардааст ки барои сайёҳон армуғонҳои зебову дилкаш омода созанд. маҳз дар замони ҷаҳонишавӣ эҳё ва рушди анъанаҳои миллӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва ҳифзи арзишҳои бои ниёгон метавонад миллати соҳибтамаддуну соҳибфарҳанг ва дорои таърихи кӯҳанро пойдору устувор нигоҳ дорад. наврӯзи диёр омад, пайғоми баҳор омад, дар мавсими кор омад, наврӯз муборак бод. ҳам зеби чаман наврӯз, ҳам зеби ватан наврӯз, дар дашту даман наврӯз, наврӯз муборак бод. мардуми ноҳияро ба муносибати ҷашни байналмилалии наврӯз роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи лахш ва намояндаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳният гуфта аз таърихи таҷлили ин иди аҷдодии тоҷикон ва эҳёи дубораи он дар замони соҳибистиқлолии кишвар ёдовар шуданд. зикр гардид ки бо шарофати соҳибистиқлол гардидани Тоҷикистон ва ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашни наврӯз бо тамоми арзишҳои суннатию инсонияш эҳё гардид ки ин орзую армони ҳазорсолаи миллати тоҷик буд. соли 2009 иди наврӯз аз ҷониби Кумитаи ҳифзи мероси фарҳангии ЮНЕСКО ба мероси башарии фарҳанги ғайримоддии ҷаҳонӣ дохил карда шуд. 19 феврали соли 2010 маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид қаъдномаеро қабул кард ки тибқи он ҷашни наврӯз бо тамоми арзишҳояш эҳё гардида мақоми байналмилалиро гирифт ва ҷаҳонӣ шуд. наврӯзи имсола барои сокинони шарафманди ноҳияи лахш саҳифаи наверо дар роҳи вусъати корҳои ободонию созандагӣ ва устувории сулҳу ваҳдати миллӣ оғоз намуд. ба дахли корҳои ободонию созандагӣ роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи лахш афзуданд ки бахшида ба ҷашни таърихии 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар тамоми маҳаллаву деҳаҳо корҳои созандагию бунёдкорӣ бо мақсади бунёд, таҷдид ва навсозии як қатор иншооти ҷашнӣ бо суръат идома дошта бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз дар ҳудуди ноҳия мавриди истифода қарор гирифтани иншооти таъйиноти гуногун аз садоқати сокинон ба дастури ҳидоятҳои пешвои миллат гувоҳӣ медиҳад. барномаи фарҳангии аҳли ҳунари ноҳия ки фарогири бузургдошти наврӯз ва сулҳу ваҳдат буд аз ҷониби сокинон хуб пазироӣ гардид. дар баробари фаро расидани наврӯзи хуҷастапай анъанаҳои ин ҷашни аҷдодӣ оғоз хоҳад ёфт. наврӯзро наметавон бе мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ тасаввур кард. аз ҷумла гӯштини миллӣ аз зумраи он мусобиқаҳо ба шумор меравад ки ҳар сол дар тамоми минтақаҳои кишвар баргузор мегардаду доираи васеъи паҳлавонони кишварро ба ҳам меорад. ҳамчунин ба муносибати ҷашни байналмилалии наврӯз бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи лахш ва саҳми соҳибкорони маҳаллӣ дар варзишгоҳи марказии ноҳия мусобиқаи гӯштини миллӣ барпо карда шуд. дар чорабинии мазкур беҳтарин паҳлавонони саршиноси кишвар аз шаҳру ноҳияҳои кишвар байни ҳам қувваозмоӣ намуданд. майдондории гӯштингирон пуршиддат ва тамошобоб сурат гирифта ниҳоятан ба пирӯзии Башири Фархиддин паҳлавон аз ноҳияи лахш хотима ёфт. ҳамин тавр ҷавон паҳлавон Башири Фархиддин ғолиби мусобиқа эълон ва ба гирифтани як аз шоҳҷоизаҳо автомашинаи сабукрав сазовор гардид. ин ҷавон паҳлавони боҳимат тасмим гирифт ки автомашинаро ба фурӯш гузошта маблағашро ба мактаб интернати ноҳия
тақдим намояд. ба ин ҳиматбаландӣ варзишгари бароманди диёр мардуми ноҳия аҳсан хонда ин амали ӯро намунаи ибрати дигарон арзёбӣ намуданд.